фарбеҳӣ чист? ин зиёд шудани вазни бадан аз меъёр зиёд аст. ба чӣ оварда мерасонад? ба бемории қанд, фишори хун, дарди буғумҳо. дар ҷамъомади навбатии худ кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим ноҳияи восеъ ин маълумотҳо ва масъалаи пешгирии бемории фарбеҳиро мавриди баррасӣ қарор доданд. ҳадафи асосии онҳо ин аст ки тавассути паҳн кардани буклетҳо ки оқибати фарбеҳӣ ба чӣ оварда мерасонад ва суҳбатҳои мустақим ки сатҳи дониши сокинонро дар бораи ин беморӣ ва роҳҳои пешгирии он баланд бардорад. пас аз ҷамъомад кормандони марказ ба кӯчаҳо мебароянд. онҳо ба раҳгузарон ва сокинон буклетҳои иттилоотӣ тақсим менамоянд. ин лаҳзае аз фаъолияти кормандони марказ мебошад. дар ин буклетҳо дар бораи зарари фарбеҳӣ, ғизои дуруст ва аҳамияти ҳаракат, машғул шудан ба варзиш маълумотҳои муфид инҷо ҷой дода шуданд. дар ин мулоқотҳо кормандони марказ аз сокинон даъват ба амал оварданд ки ин буклетҳоро ба ҳар аъзои оилаашон расонанд. таъкид намуданд ки бо хондани ин буклет онҳо метавонанд аз бисёр бемориҳо пешгирӣ кунанд. фарбеҳӣ зиёд шидаё. фарбеҳӣ бо бисёртар ҳамон одамои ҳамон гирифтори диабети қанд мешаванд ки фарбеҳанд. барои аз наздик шинос шудан ба вазъ мо ба маркази саломатии деҳаи меҳробод як ташриф овардем. дар ин ҷо ҳамарӯза кормандони тиб ба қабули беморон машғул мебошанд. мубориза бо фарбеҳӣ яке аз самтҳои фаъолияти маркази саломатӣ мебошад. ҳамагӣ мо 64 нафар беморро ба қайд гирифтагием ки дар қайди бемории диспансерианд. бо нав 3 нафари дигара ба қайд гирифтем. 64 табад 3 нафари дигар бо нав ба қайд гирифтем. ай шумораи ҳамин 64 нафар чанд як 46 нафарашон фарбеҳӣ бо чи фарбеҳӣ ташхиси фарбеҳӣ ҳам дар қайди диспансерӣ меистанд. ё таҳти назоратанд дар назди духтурони боихтисоси махсус, духтури эндокринологи мисол ноҳияи восеъ муроҷиат мекунанд. дар мо таъинот мегиранд, сари вақт анализашона месупоранд. оиди мисол тарзи ҳаёти солим, оиди мисол чӣ гуна истеъмол намудани мисол ғизо машварат мегузаронем ба беморон. таъинотҳоро сари вақт мегиранд. саломатӣ аз огоҳӣ оғоз меёбад. кормандони маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим чунин корҳоро дар ҳамаи деҳаҳои ноҳия идома медиҳанд, зеро пешгирӣ аз беморӣ беҳтар аз табобати он аст. рӯи пешгириш мисол дуруст истифода бурдани мисол хӯрокҳои ғизо бояд ки серҳаракат бошанд, ба варзиш машғул шаванд, пиёда раҳгардӣ кунанд, ғизои солим истеъмол кунанд. гузориши хоҷа назриф, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.